вақт бахайр дӯстон, умедворем ки ҳоли хуб доред. Ин бор барои ҷустуҷӯ ва ба шумо иттилоъ додан дар барномаи аз куҷо то куҷо мавзӯи ҷавоҳиротро интихоб кардем. Албатта ки ороишот ва ҷавоҳирот бахши муҳиме аз зиндагии занҳо аст. истифодаи онҳо бошад амали тоза ва мудворид шуда нест, балки амалест ҳаргиз аз муд нарафта. яъне аз таърих, аз садсолаҳо қабл мавҷудияти ҷавоҳиротро мо мушоҳида мекунему, истифодаи васеъ онро бошад аз сарчашмаҳои таърихӣ пайхас кардан мумкин аст. масалан аз онҷо ки санъати амалии ороишӣ дар асри неолит пайдо шудааст. гарчанде ҳар давру замон талаботи ба худ хос дорад, вале дар ҳар марҳилаи рушд таъсири марҳилаи қаблӣ ҳатман ки ҳаст. бо чунин рангорангӣ аз таърих то ба имрӯз ба мо омадааст ҳунари заргарӣ ва ё ҳамон санъати амалии ороишӣ, яъне баъзан анъанаҳое ки барои санъати заргарии юнониҳо мансуб буд, онҳо ҳам ба таъсири худро ба санъати заргарӣ бухтар расид ва дар давраи юнону бухтар ороишҳое ки дар он мо ҳам таъсири фарҳанги юнониҳоро метавонем дидан, ҳам таъсири фарҳанги бухтариҳоро ва онҳо бо ҳам омехта шуда як намуди зоҳирии хосро пайдо карданд он ороишҳое ки ба ин давра мансубият доранд. дар ин давраҳои таърихӣ ҷавоҳирот ҳам барои мардон ва ҳам барои занон пешбинӣ мегардид, ки албатта аз ҷиҳати шаклу намуд аз ҳамдигар фарқ мекарданд ва бештар дар ҷавоҳиротҳои он давра тасвирҳои гуногун дида мешуд. ҳар кадом аз тасвирҳо бошанд ба худ рамзи махсус доштанд. масалан дар аввалҳо рӯи ҷавоҳирот тасвири одам ва ҳайвонот бештар ба назар мерасид, вале баъдҳо ҷавоҳирот бо тасвири растанӣ ва дигар рамзҳои махсус ором ёфтанд. дар ороиш онҳо истифода мебурданд катибаҳоро, дар ороиши масалан гарданбанду ҳалқаву дигарҳо мо метавонем дидан бисёр нақшҳои ҳам геометрикиро, ҳам нақшҳои гиреҳро, масалан ҳам нақшҳои ислимиро. бисёртар ҳамин заргарӣ дар шаҳрҳои қадимаи Самарқанду Бухоро инкишоф ёфта буд. мисол сулолаи заргарон буданд, мисол аз бобо ба падар, аз падар ба фарзандошон мерос мемонд. ин чизи меросӣ буд, ҳунармандӣ меросӣ буд ва ҳар як заргар мисол қолаби худро дошт. вақте ки як вақт ман гӯшвор харида будам, тилло буд. вақте ки як инсони одами 90 сола тахминан буд, вақте ки вай гӯшворро дид, вай номи заргарро гирифт ки амин гӯшворро заргар аз шаҳри Бухоро бо ном ҳамин хел одам амин сохтагӣ аст. ина бинед ҳамин хел чиз доштанд ки амун чизи маҳсулоти дастияшонро ном ба ном мешинохтанд ки ки амина сохта метавонист. дар баробари хеле хос будан ва таърихи қадима доштани санъати ороиши амалӣ ё худ заргарӣ дар Тоҷикистон он боз аз қисмҳо иборат буд, яъне ҳар минтақа ба худ мактаби махсуси сохтани ороишотро дошт. масалан дар қисмати шимолӣ бо дигар тарз ҷавоҳирот месохтанд ки он аз ороишоти қисмати ҷанубӣ комилан фарқ мекард. ҳама ҷизъияти тарзи тайёр кардан, технология омода сохтани ороишҳо, тарзи ороиши онҳо ва аз худи намуди ороишҳое ки мепӯшиданд ва инчунин аз расму русуми пӯшидани ороиш. инчунин фарқ мекарданд ороишҳои қисмати ҷануб ва ороишҳои қисмати шимол. масалан дар Самарқанд, дар Бухоро, дар Хуҷанд, дар Истрафшан, дар Ашту, Панҷикент вай занҳо масалан мепӯшиданд дар сарашон қоштило, баргак, болоабрӯ, бештар ҳамчун қоштилову болоабрӯву баргак ин ороишҳое буданд ки занҳо якум бор вақте ба шавҳар баромаданд ин арӯсон мекарданд, дарбар мекарданд ва то таваллуд шудани якду фарзандро онҳо инчунин ин ороишҳоро дар рӯзҳои муайян, масалан ба меҳмонӣ рафтан ё ба ягон вақти ид ва агар ягон кас ба арӯзбинӣ агар ба хонашон меояд онҳо дарбар мекарданд. ҳамин тариқ барои мардуми қисмати ҷанубии Тоҷикистон ҳам ба баркардани ҷавоҳирот ба тарзи хоса сурат мегирифт. барои ҳар марҳила аз зиндагии бонувон бошад ҷавоҳироти махсус пешбинӣ гардида буд ва ки албатта мо онҳоро тавассути филмҳои ҳунарӣ то андозае мушоҳида мекунем, вале ҳоло мехоҳем бароятон наздиктар нишон бидиҳем, яъне дар осорхонаи миллии Тоҷикистон низ дар гӯшаи махсусе чунин ҷавоҳиротҳо ки аҳамияти илмию таърихӣ доранд ба маърази тамошо гузошта шуданд.
дар ин ҷо навъҳои гуногуни намунаҳои ҳунари заргарӣ аз қабили миёнбанд, дастпона, гӯшпор, ангуштарин, хоштило, зира ва ғайра ба намоиш гузошта шуданд. Онҳо бештар хоси занон мебошанд ки дар ҷашну маросимҳо бештар истифода карда мешуданд ва инчунин бояд қайд намуд ки хусусан намунаҳои гуногуни ҳунари заргарӣ дорои нақшу нигори гуногун мебошанд. Ин бозёфтҳо ё ки ин экспонатҳои осорхонавӣ мансуб ба асрҳои 18 ва 19 мебошанд. ҳар як ҷавоҳироте ки дар ин ҷо шумо мебинед ба худ рамзҳои хоса доштанд ва занҳо дар синну соли гуногун аз чунин зеваролот истифода мебурданд. ҳоло дар мавриди ин қисмат, яъне ҷавоҳироте ки занҳои ҷанубӣ истифода мекунанд, мутахассис бароямон хоҳад гуфт. ороиши тавқи гардан, бобуд як намуди тавқи мурғӣ, ороиши нози гардан, баъд қултуқтуморҳо, туморҳо аслан туморҳо онҳо бештар вазифаи эмин доштанро иҷро мекарданд. Масалан вай сараки, сарбанд, зираҳо, зираву зиреҳ мегуфтанд, қулфи гиребонро дар бар мекарданд, рохти муҳра буд, гарданбанди хеле машҳуре ки занҳои қисми ҷануб онро бештар мепӯшиданд. дастпонаҳои онҳо шаклан ва аз ҷиҳати технология тайёр карданашон аз дастпонаҳое ки масалан қисми шимол фарқият мекарданд. дастпонаҳои онҳо кушодтар буд, масалан аз рӯи ҳаҷмаш ва паҳнтар буд. ва инчунин мо метавонем гуфт ки баъзе намуди ороишҳо буданд ки ҳам дар қисми шимол онҳо дида мешуданд, ҳам дар қисми ҷануб дида мешуданд. аввали асри 20 аз ҳама маъмултарин гӯшворо ин гӯшвори муҳаммадӣ буд. муҳаммадӣ хел гӯшвори памозирам мефурӯшанд, майда тароша мефурӯшанд. гӯшвори муҳаммадию қафасӣ ба монанди қафас месохтанд ва хеле дароз буданд, то китфи заноам мерасид. мисол аз таги ҳамун румолам метофт ҳамун қафасӣ. агар он филми взлётная полоса дида бошед, ҳамун чизо буданд, гӯшворҳои қафасию муҳаммадию ҳамҷа ҳама чизоа намоиш доданд, ҳамҷа чизои этнография намоиш доданд. сар карда аз духтарони ҳатто навҷавон то занони солхӯрда ба таври васеъ ва мувофиқ ба синну соли худ дар давраҳои пеш ҷавоҳирот истифода мекарданд ва албатта вобаста ба бавар кардани ҷавоҳирот дар фарҳанги тоҷикон анъанаҳои махсусе вуҷуд дошт. масалан дар баъзе аз марҳилаҳои ҳаёти худ занон тамоман аз ҷавоҳирот истифода намекарданд, он ҳам замони азодорӣ ва ё баъд аз ба дунё омадани тифл. то як муддати муайян занон худро аз истифодаи ҷавоҳирот дур мекарданд ва аммо дар маҷмӯъ истифода аз зеваролот як рамзи шодиву хурсандӣ буд ки ба ғайр аз ҳолатҳои дар боло зикр карда дигар ҳатто дар маъмулитарин ҳолат ҳам ҳадди ақал ороиши хурдакаке ба бар мекарданд. ва ҳоло дар мавриди қисмати ҳунармандӣ, яъне сохтани ҷавоҳироти заргарӣ. заргарӣ на танҳо кори мардон аст. ин ман ҳозир дар бораи кори мардон фақат гап задам. ин боз кори занҳо низ ҳастанд. лекин занҳо дар ҳамун дуконҳо шита кор намекарданд. занҳо бисёртар дар хонаҳо кор мекарданд ва маҳсулоташонро мисол падарашон, шаварашон ба фурӯш мебаровард. яъне ки ин ҳунармандӣ на танҳо мардо аст, балки занҳо аст. хеле ки кулолгарӣ ҳам занҳо ҳам мардҳо иштирок мекунанд дар кулолгарӣ, дар ин ҷо ҳам ин ҳунармандӣ муштарак ҳам занҳо ҳам мардо аст. бисёр дастгоҳҳои таҷҳизотҳое доштанд ки бо воситаи онҳо ороишҳои худро месохтанд ва онҳо масалан он таҷҳизотҳои худро масалан аз падар ва аз бобошон ба падарошон ба фарзандошон ҳам мегузашт. ва агар масалан ба давраи муосир нигоҳ кунем, дар давраи муосир мо метавонем гуфтан ки ҳастанд заргарҳое ки бо он технология бештара кор мекунанд. мегӯянд онҳоро заргарҳои анъанавӣ. гарчанде замони муосир навгониҳои зиёд дорад ки истифода бурдан аз онҳо кори моро роҳаттар месозад, вале ҳамеша он ҳунари дастӣ, ашёе ки хусусияти қадимӣ дорад, арзишаш барои нафарони гавҳаршинос бештар аст. ва чунин ҳунармандон ҳоло ҳам бо офаридаҳои худ дар зеҳни мардум хотираҳои хубро зинда нигоҳ доштанд ва барояшон ҳамеша зебогиҳои воқеиро ҳадя месозанд. яке аз чунин ҳунармандони хушсалиқа ин Шоҳқурбон Ҳакимов мебошад ва ин қолабҳои заргариро ӯ аз бузургони авлод ба мерос гирифтааст. ҳар қолаб ба худ рамзи махсус дораду шакли зоҳирии хеле зебо ва муҳимтар аз ҳама, гарчанде аҳамияти таърихӣ доранд, дар замони муосир ҳам талабот ба онҳо хеле зиёд аст. қолабо ай падар мондагиай. бо ма қолаби дорум ки
ура номуш 1001 қолабай ай бобо мондагӣ ба падарам ай падарам ба мо мондагӣ ҳозирам ай истифодаш бурам бо гӯли нақшу нигори ура дар дастмонҳо мезанем дар гарданбандо мезанем дар гӯшворо мезанем ҳамон қолабо ҳастанд барои нақшу нигор мо мисол мерем ягон намоишгоҳ да мерем ё ки ягон мағоза да медроем мағозаи ҳамин чизои заргарӣ да медроем ки мисол ай турсия овардагиян ё ки ай мамлакати чин ё ки ай Россия овардагиян ҳамо маҳсулоти ҳамин заргарӣ овардагиян албатта мо айвом истифода мебарем. омезиши ҳунари заргарии қадима бо замони имрӯза ба кор бурдани идеяҳои наву муосир ки талаботи ҷомеаи имрӯзӣ аст дар кори заргарони ватанӣ дида мешавад ва ҳамин аст ки ҳунари заргарӣ ва истифодаи ҷавоҳирот ҳамеша ҳамқадами замон будаву дар маркази диққат аст. این هنر جایگاهش گم نکرده است چون که همین مثال وقتی که صنعتکاران میبرند در خارجه برآمد میکنن البته همه زر و زیور ما از بر مینمایم من همه برآمدشون تماشا میکنم من دوست میدارم رقص و بازی و چیه نگاه میکنم که همه زر و زیور با درست استفاده میبرند ин ҷавоҳиротҳоро гузаштагонамон ихтироъ карданд ва ин ихтирои онҳо имрӯз муаррифгари расму оин ва фарҳанги миллии кишвар ба ҳисоб меравад ки ҳам дастаҳои рақсии ҳунарӣ ва ҳам ҳунармандони кишвар хеле зиёд аз он истифода мебаранд ба баркардани чунин ҷавоҳиротҳо бо либосҳои миллиро бошад ҳунармандони имрӯза аз устодони санъат омӯхтанд. агар бигӯем ки аз куҷо то куҷо аз сохтани оддитарин нусхаҳои ороишӣ то рамзӣ шудани онҳо аз вуҷуди ҳамагӣ чанд қолаби хос то ба пайдо шудани идеяҳои нав ва рӯи кор омадани нусхаҳои гуногун намо аз замонҳои хеле таърихӣ боқӣ мондан ва аз байн нарафтани ҳунари заргарӣ ва боз дар замони муосир талаботи зиёд пайдо кардану ҳамчун риштаи тахассусӣ ворид гардидан дар коллеҷу донишкадаҳои олии кишвар. донишҷӯён ин ҷо барои омӯзиши ҳунари заргарӣ ҳастанд яъне ихтисоси санъати амалии ороишӣ дар донишкадаи давлатии санъати тасвирӣ ва дизайни тоҷикистон амал мекунанд ва то ба ин марҳила расидани дарсҳо яъне мустақилона омода сохтани ҷавоҳирот донишҷӯён чанд зинаро пушти сар менамоянд ин ҷавонон дар курси сеюм таҳсил доранд ва мегӯянд ки солҳои аввал танҳо аз тасвири идеяҳои худ рӯи коғаз шурӯъ карданд ва имрӯз хушбахтона ба роҳатӣ метавонанд ки зебоӣ биёфаранд. мо барои масалан як чалава сохтан мо аввал онро маҳсулоташро интихоб мекунем аз чӣ маҳсулот омода мешавад масалан аз нуқра аст тилло аст латун аст мелхиёр аст интихоб мекунем ва баъдан онро эскизашро тайёр мекунем ва санги ба он мувофиқро ёфта онро бо усули масалан симгарӣ аст яъне ки усули симгарӣ яъне ки бо усули қолабӣ онро тайёр менамоем. дар рафти аввал бошад мо чуне ки гуфтам аввал эскизашро мекашем ва баъдан онро бо металлҳои ранга бо сангҳои ба ҳам мувофиқ яъне ки корро шурӯъ мекунем. барои иҷрои ҳамин ҷисмҳои ҳамин заргарӣ онҳо бояд ҳам расмкаширо ёд гиранд ҳам умуман таърихи пайдоиши ҳамин ҳунарро бояд фаҳманд ҳам дар ҷаҳон умуман ҳам дар тоҷикистон ва дар дохили 4 соли хонданашон онҳо аз таърих санъат аз рангакашию дигар фаннои мутахассисишон хеле маълумоти зиёдеро мегиранд ва ҳамин маълумотро дар ҷисмҳои заргаришон истифода мебаранд. ин ҳунари аҷдодӣ имрӯз ба таври муосир коркард карда мешавад ва мутахассисони соҳавӣ тамоми нозукиҳои онро кашф карда ба донишҷӯён дар дарсҳои амалӣ нишон медиҳанд ва набояд ин ҷо озмуни ҷумҳуриявии тоҷикистон ватани азизи манро фаромӯш кард ки дар баробари дигар ихтисосҳо яъне овозхонӣ мусиқинавозӣ мусаввирон донишҷӯёни ин ришта низ метавонанд дар он иштирок карда ҳунару маҳорати худро нишон бидиҳанд яъне аз таърих то ба ин ҷо то ба ҳамқадами замони муосир шудан.
از تاریخ تا به زمان معاصر که مقبول هر بانوی زیباپسند است استفاده از این زیبایی ها. و دوستان عزیز، ما در فرجام برنامه به زندگی شما نیز همین گونه زیبایی ها را می‌خواهیم و برکت و نور در خاندانتان فراوان.